Ассалому алейкум. Маълумот каме дар бораи профили Инстаграм. Профили Инстаграм ин яке аз визитнаи карточкале ки мегӯянд дар шабакаи интернет мебошад. Подписчик аз рӯи намуди зоҳирии профил богузорӣ мекунад, аз назар мегузаронад, зарурияташа, шавқовар буданаша фаҳмида барои обуна шуданаш ё ки нашуданаш баъд қарори худро мебарорад. Хулоса профил бояд ба ду талаботи асосӣ ҷавобгӯ бошад. Якум ин маълумотноки, то есть информативность. Номи компанияро, маҳсулотро, хизматрасонии шумо, яъне чӣ гуна услуга доред шумо, чӣ дода метавонед, таклифоти шумо дар чӣ аст. Истифодабаранда бояд бо як нигоҳ бояд асоси маълумотҳои додаи шумо фаҳмо ва равшан бошад. Нархҳо, маълумот барои тамос ва маълумоти маҳсулот нишон дода шаванд ва истифодабарандагон тавонанд зуд фармоиш диҳанд ё ин ки бо роҳи қулай савол диҳанд, масалан тариқи WhatsApp, Viber ё ин ки Telegram. Дуюм ки бояд дилкашу диловез бошад, то есть привлекательный. Яъне ҳама қисмои профил, чӣ вай аватарка бошад, картинкаҳо дар лента бошад, бояд бо як услуб, то есть бо як стил оформит карда шуда бошад. Ва фотоҳо, то есть тасвирҳо баландсифат бошанд, яъне хушрӯ, базеб ва диққатҷалбкунанда бошанд. Акнун сарлавҳаи профилро чӣ гуна бояд сохт? Вақте ки мо ин ки одамон аккаунти Инстаграмро мекушоянд, онҳо қисми болои профилро мебинанд. Он сарлавҳа номида мешавад ва аз расм, номи аккаунт, аз маълумотҳо иборат аст. Ва дар сарлавҳа шумо бояд мавзӯи асосиро нависед, яъне мисол косметика, парфюмерия, кор онлайн, маникюр, тортҳо, яъне ба кадом мавзӯе ки тааллуқ дорад профили шумо бояд ҳамонро нависед. Агар шахс аз рӯи сарлавҳа нафаҳмад ки шумо кадом хизматҳо ё маҳсулотро пешниҳод мекунед, дар аккаунти шумо подписатсия намекунад ё ин ки барои хизматҳои шумо муроҷиат намекунад. Аватар ин акси соҳиби профил мебошад ва касоне ки личный бренд мебаранд, яъне ки масалан сарояндагон, блогерҳо ё ки касоне ки ба бизнес, ба кор даъват мекунанд, онҳо ҳатман бояд акси худро гузоранд ва акс бояд равшан, качествои тоза ва хушрӯ намоён бошад ва бояд беҳтар қисми болои одам, расми қисми болои одам бошад. Яъне агар одам ба қадаш, то есть врост сурат гираду ҳам намонад, вай расм, яъне вай аватар намешавад, яъне вай на диққатҷалбкунанда аст ва намоён нест ки вай профил аз они ки аст. Ва агар ки профили Инстаграм барои тиҷорат тааллуқ дошта бошад ва дар акси равшани маҳсулотро бояд дар аватар ҷойгир кунад. Яъне вай чӣ бошад, там косметика, парфюмерия, там сумка, торт, яъне одам чӣ чизеашро ки мефурӯшад ё ин ки пешниҳод мекунад, ҳамонро бояд гузорад. Номи аккаунт. Номи аккаунт дар сатҳи аввали профил ҷойгир аст ва дарозии он набояд аз 30 аломат зиёд бошад. Ном аз ҷониби Инстаграм индексатсия карда шудааст, яъне касе метавонад аккаунти шуморо дар ҷустуҷӯй, дар поиск, дар Инстаграм шуморо пайдо кунад ва барои ин бояд калимаҳои калидиро, то есть ключевые слова мегӯянд, мо онро бояд нишон диҳем, яъне ки нависем, ки дар вақти ҷустуҷӯи шахс онро пайдо карда тавонад. Мисол бинед ки дар номи аккаунти ман навистааст кор дар хона ки работа онлайн.
агар ки ман дар он ҷо номи худро менавистам, пешам хеле навистагӣ буд Каримова Нигина, ҳеҷ кас Каримова Нигинаро ҷустуҷӯ намекунад, то есть поискро ҳеҷ кас намекобад. Агар ки дар поиск нависанд масалан дархостҳои худашро, там кор дар хона, маникюра, работа онлайн, парфюмерия, косметика, тогда Инстаграм ҳамонро ҷустуҷӯ карда, яъне дархости вай шахсро ёфта медиҳад. Яъне ва ҳамон навиштаҷотҳо бояд дар ҳамин сатр бошанд, то есть дар сатри номи аккаунт. Дар инҷо дар он вақт ном нависта мешавад вақте ки вай шахс шинохта аст. Масалан компания Фаберлик, компания чӣ дорад, ассортименти калон дорад ва чӣ таклифо дорад. Яъне он гоҳ мо дар номи аккаунт метавонем нависем косметика, парфюмерия, ё ин ки чӣ таклифо дорем, ба кор таклифо дорем, яъне кор дар хона, кор онлайн ва ғайра. Баъд меравад описание, то есть тасвир. Описание профил набояд аз 150 аломат зиёд бошад ва дар настройкаи редактировать профиль ин майдон, то есть ин сатр дар бораи ман о себе ном дорад. Дар настройкаи профиль бинед ки имя ман навистам кор дар хона, работа онлайн, чунки ин дар вақти поист додан маълумотҳои ҳамин сатрро ҷустуҷӯ карда ёфта медиҳад. Имя пользователя Нигина К6, то есть ин логини ман аст, медонанд ки номи ман Нигина аст. Сайт дар инҷо мо метавонем ссилкаи реферальне аз личный кабинетамон гузорем барои регистратсия кардан, ё ин ки мо метавонем ссилка ба ватсапамон, яъне аминро пахш карда шахс метавонад ба прямои ватсапам гузашта дар он ҷо ба ман сообщение нависад. Шумо метавонед аз ин ссилка истифода баред, фақат ки дар инҷа рақамҳои телефони ман аст, шумо бояд рақамҳои ва коди Тоҷикистонро нависед. Ва аз себе ман дар бораи яъне чӣ таклифоти худамро навистам, то есть заработок онлайн, свободный график, бесплатное обучение, идем к результатам вместе. Ва дар инҷо ман боз аз хэштегҳо истифода бурдам, то есть набори косметика, яъне одамҳо агар бо чиро агар ҷустуҷӯ кардан набори ки Фаберлик ки уход за волосами, дар поиск профили ман ҳам, то есть страничкаи ман ҳам бароварда мешавад. Барои реклама сар додан мо бояд бизнес аккаунт дошта бошем. Агар ки ба категорияи рекламаи инструменти дорем, мо метавонем аз публикатсияи тайёр реклама яъне сар диҳем. Сабаби ки ман дар Россиям ман ин имкониятро надорам. Статистика ҳаст. Дар статистика мо омор, то есть ҳисобот мебинем ки мо чӣ қадар подписчик кардем, чӣ қадар просмотр кардем рилси мо ки публикатсияи мо ва ғайра. Баъд мо боз дорем тугмаи связаться ки пахш кардем, ба мо метавонанд занг зананд прямо, ё ин ки дар электронни почтамон хат нависанд. Инро настройкаша мо аз куҷо карда метавонем. Боз медароем редактировать профиль ва дар инҷо дар поён мо дорем способи связи. Вақте ки мо ба инҷа медароем, манамо навистагия ман дар адрес электронной почты Каримова Ник ва телефон Тоҷикистон, сабаби ки Россия қабул намекунад, номери як Тоҷикистона навистам, яъне гар занг задам ба вай шахс занг мезанам. Боз чӣ дорем? Добавить что? Интернет, свой интернет-магазин. Это уже отдельная тема. Ва боз дорем добавить контакт. Мегузарем ба главная страница ва дар инҷо мо дорем вечные сторисы. То есть дар аватар вақте ки мо сторис сар медиҳем, дар он ҷо сториси мо 24 соат давом метиҳад. Дар ин категория бошад сторисҳо, яъне доимӣ меса ва мо метавонем боз аз инҷо такроран сторисҳоро сар диҳем. Ва ҳар як категорияи сториси мо
бояд отдельно, яъне бо обложка оформит карда шавад. Ман набинед, ки ман Лилия навистама. Дар он ҷо яъне дар сториси ман гули Лилия буд. Фотои видео, яъне дар ин ҷо ман фото ва видеои Фаберлика мондам. Кухня, то есть ҳамаш ба мувофиқи категория ва мавзӯи худаш бояд навишта ва гузошта шавад. Хулоса, беҳтараш барои эҷод кардани профили ҷолиб дар Инстаграм мо аввал пешакӣ нақшаашро, яъне номгузориашро, рангҳои тасвирҳоро, намуди зоҳириашро пешакӣ коркард кунем ва баъд аз он ба оформленияи профили худ шурӯъ намоем. Ба шумо муваффақият ва раҳмат барои диққататон.